салом бинандагони хабар тиҷи, ман Навиҷо Юсупов бо шумо мебошам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва албатта ба канали мо обуна шавед. намояндаи раёсати кор бо муҳоҷирон дар Федератсияи Русия Валентина Казакова гуфт чӣ тавр метавон шаҳрвандии Русияро осон гирифт. қавонини муҳоҷирати Федератсияи Русия тағйироти ҷиддӣ ворид карда мешавад. дар бораи навгониҳои ва ба таври содда соҳиб шудан ба шаҳрвандии Русия, сардори раёсати идораи кор бо муҳоҷирон майёри милитсия Валентина Казакова дар нишасти хабарӣ гуфт. тибқи ҷавонии ҷадид, ки 2 октябри соли 2019 дар расмӣ мегардад, муҳлати камтарин кор дар ҳудуди Русия барои гирифтани шаҳрвандӣ аз 3 сол ба 1 сол оварда мешавад. ин навгони дар навбати аввал ба хориҷиён дарои маълумоти олии рабт дорад. рӯйхати ихтисосии дахлдор аз ҷониби Вазорати меҳнати Русия омода карда шудааст. дар ин рӯйхат пизишкону муҳандисон ва ҳам барқчиёну дигар тахассусҳо намбурда шуданд. ҳамин тавр оғоз аз 1 ноябри соли 2019 рӯйхати шаҳрвандоне ки метавонанд бидуни гирифтани квотаи ҳукумати Федератсияи Русия соҳиби иҷозати иқомат шаванд, фарохтар мешавад. ба ин рӯйхат шаҳрвандоне ворид карда шуданд, ки дар қаламрави кишварҳои ИЖС ба сар мебаранд ва дар ҳудуди Русия маълумоти олӣ гирифтанд. ҳамин тавр хаткунандагони макотиби олӣ ва касби Русия ҳуқуқ доранд бидуни гирифтани квота соҳиби иҷозаи иқомат мешаванд, фаҳмонд Валентина Казакова. дар баробари ин иҷозаи иқомат дар Русия оғоз аз 1 ноябри соли 2019 бемуҳлат мешавад. он дар 14, 20 ва 45 солагӣ чун ивазкунии шиноснома барои шаҳрвандони Русия иваз карда хоҳад шуд. дар баробари ин муҳлати баррасии ариза барои гирифтани иҷозаи иқомат аз 6 то 4 моҳ кам карда мешавад. номгӯи ҳуҷҷатҳо барои иҷозаи иқомат камтар шуд. ариза бари иҷозаи иқомат, шиноснома, 2 акс ва квитансия пардохти боҷи давлатӣ. ҳамчунин шаҳрвандони ИЖС, ки қаблан шаҳрванди ИЖС-ро доштанд ва онҳое ки ҳам ки хешу ақрабои наздикшон дар ҳудуди Русия бармебаранд, имкон доранд бидуни гирифтани иҷозаи муваққатии иқомат РВП соҳиби шиноснома шаванд. истисно касоне ҳастанд, ки ҳамсарии шаҳрвандии Русия мебошанд. онҳо бояд аввал иҷозаи муваққатӣ ва пас аз он шиноснома гиранд. навгониҳо ҳамчунин ба шахсое ки тибқи қонун донандаи забони русӣ пазируфта шуданд рабт дорад. агар пеш чунин ашхос ба муҳлати 3 сол иҷозат иқомат буд, ҳозир акнун ин иҷоза бемуҳлат хоҳад шуд. дӯстони азиз, ин бисёр видеои муҳим аст. ман боварии комил дорам, ки ба ҳамаи тоҷикҳо, миллион тоҷикҳо бояд гиранд паспорти Русия, чун ин тавр ҳаст, ки будущее дар Россия ҳаст, кору фаъолият ва пенсия баланд мешавад ва ҳамаи тоҷикҳо мо метавонем дар ватанон фиристонем ин пулҳоро. шумо чӣ фикр мекунед дар бораи ҳамин? албатта дар комментария нависед. хуб, дар амони худо бошед.